Вақте аз хона баромадам, бисмиллоҳ нагуфта будам. Тавба, тавба, тавба. Бародар, касе ки бисмиллоҳро фаромӯш кунад, Худоро фаромӯш мекунад. Ин тавр нагӯед, ака. Акнун чӣ кор мекунем? Ба хона баргашта аз нав бароям. Бисёр дер мешавад. Аслан ман аз хотирам намебарорам, вале фаромӯш кардам. Аҷдоди мо бе бисмиллоҳ нафас намекашад. Дӯсти мо бошад, пеш аз баромадан фаромӯш мекунад. Коре ки бе бисмиллоҳ бекамбудӣ намешавад, мегӯянд пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи Бале. васаллам. Шайтон фикрамро парешон кард. Гӯш кун, ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳу чӣ мегӯяд? Асрори илоҳӣ дар китобҳои ба пайғамбарон фиристодаи ӯ нуҳуфта аст. Сирри китобҳо дар Қуръон аст. Сирри Қуръон дар сураи Фотиҳа мебошад. Сирри сураи Фотиҳа дар бисмиллоҳ аст, бародар. Сирри бисмиллоҳ дар ҳарфи б аст. Сирри ҳарфи б дар нуқтааш. Ана ҳамон нуқта манам, мегӯяд ҳазрати Алӣ. Нуқта, ака? Ягонагии Оллоҳ, ваҳдат, якаву ягонагии ӯ. Ана барои ҳамин бисмиллоҳ муҳим аст, Карлос. Ака, ин тавр нагӯед. Чӣ, ман магар муҳим нест гуфтам, а? Дар асл мо бо бисмиллоҳ гуфтан фақат номи Оллоҳро не, балки якаву ягона буданашро ҳам мефаҳмем. Калиди ҳар дар, хайри ҳар кор бисмиллоҳ аст, бародар. Худо аз шумо розӣ бошад. Вазифаам, бародар. Ман бо шумо наравам, а? Корро барбод надиҳем. Модоме ки аз ёдат баромадааст, ба аввалу анҷом бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим бигӯ. Оҳ, ака, ин тавр ҳам мешавад? Мешавад. Дини мо дини осону роҳат аст, магар ҳамин тавр не? Ба аввалу анҷом бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим. Офарин. Худо аз шумо розӣ бошад, ака. Аз ҳама.